шуруъ аз 9 март ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳои мунтазамро дар масири Душанбе-Ҷидда-Душанбе ва Хуҷанд-Ҷидда-Хуҷанд оғоз менамояд. Дар ин хусус ба амидховар дар ширкати Somon Air иттилоъ доданд. парвозҳо аз Душанбе ба шаҳри Ҷиддаи Шоҳигарии Арабистони Саудӣ ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе ва якшанбе амалӣ карда мешаванд. Аз фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд парвозҳо ба самти Ҷидда рӯзҳои сешанбе соати 21 ва аз фурудгоҳи Ҷидда ба самти Хуҷанд соати 2 сурат мегиранд. Давомнокии парвоз аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба самти шаҳри Ҷиддаи Шоҳигарии Арабистони Саудӣ 5 соату 15 дақиқа, дар бозгашт 4 соату 30 дақиқаро ташкил медиҳад. Парвозҳо тавассути ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва 737-900 иҷро карда мешаванд. дар айни замон ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳоро аз Тоҷикистон ба Русия, Олмон, Аморати Муттаҳидаи Араб, Туркия, Чин, Ҳиндустон, Арабистони Саудӣ, Эрон, Қазоқистон ва Ӯзбекистон анҷом медиҳад. парки ширкат аз ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва 737-900 иборат мебошад.